дар шаҳри Хуҷанд дар маҳаллаи 19-ум хонаи савдои Акфа кушода шуд. Ин хонаи савдо бори нахуст дар кишвар ба фаъолият оғоз намуд. мақсади он бо истифода аз маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ва каммасрафу бехатар бунёд намудани манзил аст. дар ин ҷо ҳамзамон мутахассисони хонаи савдо зимни муроҷиати шахсони воқеъу ҳуқуқӣ ба сокинон дар бораи бо роҳи самаранок бунёд кардани хона маслиҳату машварат медиҳанд. баробари ин хонаи савдо масолеҳи бо сифати сохтмонӣ аз ширкатҳои маъруфи ватаниву хориҷӣ бо нархи дастрас пешкаши сокинон менамояд. дар маросими кушодашавии он роҳбарони корхонаҳои истеҳсолӣ, намояндагони ширкатҳо аз кишварҳои ҳамсояи Ӯзбекистон ва кормандони соҳаи сохтмон аз тамоми кишвар ширкат намуданд. Это событие является важной ветрой в истории нашей компании. И я благодарен каждому из вас за то, что вы разделяете этот знаменательный момент с нами. Сегодня мы открываем не просто новое торговое пространство, а центр, где мы будем воплощать наши идеи и мечты. Предоставляем нашим клиентам уникальные и инновационные решения. хонаи савдо маҳсулоти сохтмонӣ ва молҳои маишӣ барои бунёд ва муҷаҳҳаз намудани манзил ки бо технологияҳои замони муосир ва бо сифати баланд аз тарафи ширкатҳои шинохта истеҳсол гашта аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад, пешкаши шаҳрвандон менамояд. дар расми кушодашавии он хабар доданд ки ширкати Акфа аз соли 2001 то инҷониб фаъолият менамояд. ин ширкат беш аз 8000 нафар кормандонро бо ҷойи кори доимӣ таъмин намудааст. ширкат дорои 10 корхонаи истеҳсолкунанда ва 120 идораи махсус аст. маҳсулотҳои ин ширкат ба сатҳи байналмилаливу ҷаҳонӣ ҷавобгӯ аст. ҳамкориҳои масъулини Акфа бо 27 давлатҳои дунё ба роҳ монда шудааст. Наш шоурум создан для того, чтобы каждый посетитель мог увидеть, почувствовать и испытать всю красоту и функциональность нашей продукции. Этот проект стал возможен благодаря невероятным усилиям нашей команды и преданного делу. Мы стремились создать место, где каждый элемент интерьера, каждый деталь будет вдохновлять и восхищать. Хочу выразить особую благодарность нашим партнерам и поставщикам за их поддержку и доверие. Ваш вклад неоценим, и мы гордимся тем, что можем работать с такими профессионалами. дар хонаи савдои Акфа молу маҳсулоти ширкатҳои Ӯзбекистон низ ҷой дода шудааст ки он мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалӣ истеҳсол мегардад. хонаи савдои Акфа натиҷаи хуби муносибатҳои ду кишвари ҳамсоя мебошад, зеро соли равон барои ба роҳ мондани муносибатҳои дипломатии Тоҷикистону Ӯзбекистон расо 32 сол мешавад. дар ин солҳо муносибатҳои иқтисодиву иҷтимоӣ дар ҳама самтҳо дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуд. ҳамаи профилҳои европейски ҷавобгӯ ҳастанд. ин хеле профилҳо барои мизоҷон хеле писанд аст. мо хушҳол ҳастем ки корхонаи Акфа барои мо фурсати бениҳоят хуб дошт. пас аз ифтитоҳи расмӣ меҳмонону намояндагон ба хонаи савдои Акфа ворид шуданд. молу маҳсулот ва таҷҳизоти маишӣ ки барои сохтмони хона пешбинӣ гардидааст баҳои муносиб доданд. дар ҳоли ҳозир ин нахустин хонаи савдо дар кишвар мебошад. сипас барои болидарӯҳии иштирокчиёну меҳмонон бозиҳои шавқовар ташкил карда шуда ғолибон бо тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ шуданд. гузориши Мафношкур ва Алихоҷа Хоҷаев, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоъоти хабар.